салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар, ё зиёд кардани риш, ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ, ё барои зиёд кардани вазни худ, ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар доруи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристиҷа муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Имрӯза навори мо дар бораи дароз кардани муҳолати баъзе аз ҳуҷҷатҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Россия қарор дошта. Яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки бо қарори президенти Федератсияи Россия Владимир Путин таҳти рақами 274 аз моҳи апрел низ инҷониб то 15 декабра бисёр сабукиҳо дар қарор омада шуда буд ва хушбахтона ин сабукиҳоро боз рӯзша дарозтар карданд то соли 2021 то моҳи июна. ва дар ин қарор махсус омадагие барои муҳоҷирони меҳнатӣ баҳри регистратсия карданшон, яъне ки то ана ҳамон моҳи июна муҳоҷирони меҳнатӣ аз регистратсия кардан дар Федератсияи Россия озод ҳастанд. муҳлати дароз кардани сабукиҳо барои муҳоҷирон ин сабабаш ҳамие ки дар давраи беморӣ бисёре аз муҳоҷирони меҳнатӣ тарки Россия карданд ва корпартоӣ карданду ба кишварҳои худшон баргаштанд. ба ҳамин хотир аз сабаби кам шудани қувваи корӣ дар Федератсияи Россия ҳукумати Россия тасмим гирифт ки то моҳи июни соли 2021 ба муҳоҷирон сабукиҳо биёра. ва боз дар ин қарор гуфта шудагӣ ҳастад ки ҳар як шаҳрванди мигранте ки дар дохили Россия дар давраи беморӣ қарор доштанд ва ҳуқуқвайронкуниҳои сабук агар ба амал оварда бошанд аз ҷониби ҳукумати Россия низ ин ҳуқуқвайронкуниҳошон аннулировад мешавад, яъне ки ҷарима намеспорану мебахшандшон. ва ногуфта намонад ки вазорати сохтмони Федератсияи Россия ҳафтаи гузашта аз ҳукумати Россия дархост пешниҳод карда буд барои вуруд кардани муҳоҷирони меҳнатӣ ба Федератсияи Россия. лекин то ҳол ҳукумати Федератсияи Россия ягон ҷавоб ба ин пешниҳод додагӣ нестад, яъне ки роҳи вуруд кардани муҳоҷирона то ҳол гуфтагӣ нестад ки чӣ тавр бояд муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои худшон бе ягон монеагӣ вориди Россия бигарданд. ва инчунин президенти Федератсияи Россия чунин қайд кард ки кушода кардани сарҳадҳо ва парвозҳои мунтазам аз вазъияти беморӣ дар кишвар вобастагӣ дорад, яъне ки дар айни ҳол дар Федератсияи Россия ҳамун статистикаи бемории ҳаррӯзашон зиёд шуда истад. ҳар шахсияте ки агар ҳаррӯза статистикаро бидроя бихона худаш ӯ хубтар медонад ки як вақтҳои чандин моҳ пеш статистика Федератсияи Россия ҳар шабона рӯзаш ба 3-4 ҳазора фуромадагӣ буд, вале айни ҳол аллакай ба 25-30 ҳазора низ боло рафтагиай ҳаррӯза беморӣ дар Федератсияи Россия. ва президент низ ҳамчунин қайд кард ки аз вазъияти беморӣ вобастагӣ дора кушода кардани парвозҳои мунтазам ва кушода кардани сарҳадҳо байни дигар кишварҳо ба Федератсияи Россия. ва дар қарори нав барои дароз кардани муҳлат инчунин омадагӣ ҳастад ки агар ҳар шахсияте ки тавоноӣ надора ва ҷои кор надора дар Россия қарор дора, мисол дар ягон ҷо кору фаъолият накуна, агар вай аз супоридани патент низ озод ҳастад. патента ҳамун шахсиятҳои маблағша меспоранд ки дар Россия дар ягон ҷо кору фаъолият кардастанд ва ҳармоҳа даромади худшона доранд, яъне ки музди маоши ҳармоҳа доранд. ҳамин гуна шахсиятҳо пули патент меспоранд ва ин гуна шахсиятҳое ки кору фаъолият мекунанд инҳоро ҳам низ аз регистратсия кардан озод ҳастанд. ва дар ин қарори президент боз як чизи дига баҳри студентҳо омадагиа, яъне студентҳое ки дар Россия то айни ҳол қарор доранд ва мехоҳанд ки ягон ҷо кору фаъолият кунанд, ҳамун шахсиятҳо низ аз супоридани пули патент озод ҳастанд дар Федератсияи Россия. мисол студентҳое ҳастанд ки баъд аз соати дарсишон дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд, ҳамон гуна шахсиятҳо низ аз патент пардохткунӣ озод карда шудагиянд то моҳи июни соли 2021. тамошобинони азиз, ҳамин буд хабари нави имрӯзаи мо оиди муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва агар ягон хабари дигар шид ҳатман насибоша мо пешкаши шумо мегардонем. видеоҳои нави моро интизор бошед. дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.